салом подписчикони азизи, ман умедворам ҳамаи шумо хуб ва сиҳату саломат ҳастед. имрӯз бо шумо шуморо ба компанияи беҳтарине ки ҳоли ҳеҷ кан намедонам муаррифӣ мекунам. компанияи Greenway аст дӯстони азизи ман. дар ин компанияи Greenway беҳтарин маҳсулотро шумо метавонед дарёфт кунед барои хонаи худ, барои худатон косметика ва беҳтарин духиё дорад компанияи Greenway. дар компанияи Greenway ҳама маҳсулотҳо ҳастед занҳои азиз ва мо шуморо ба кор даъват мекунем ба компанияи Greenway. навта сифат дорад духтарои азизи ман. дар ин компания маҳсулотҳои доруворӣ, косметикаворӣ ва духиё дорад. касоне ки хоҳиши кор кардан дорад дар компанияи Greenway дар номерои болои экран буда бинависен. мо шуморо ҳама тарафа дастгирӣ мекунем. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо фақат куртои дуфтагии барашкои гулдори якимсол нархшон 200 сомон аст. ва касе ки опт мегира ва арзонтар карда равон мекунем. ба диққати ҳамаи одамое ки шумо агар дукон дорем, ҷои савдо дорем, ҷое ки нав савдо кардагем шудаген ё ки ҷое дорем ки мехоҳем реклама кунем, марҳамат ба ҳамин номрои дар зери экран буда занг занед. мо дукони шуморо реклама мекунем. марҳамат нами гомнои поён ҳам барои дастафка, ҳам барои рекламаи дуконотон. иҷода 1000 намудаш ҳастай, 1000 намуд ҳастай. ҳам короткиш ҳастай, ҳам дурозош ҳастай. ай размери 48 то 58, 46, ай 46 то 58 размера ҳастай. беҳад гулои фасон омадаги набинед, чиқад гулои фасони зур. ё почаш қатъиян ҳамаша нимш поча дора. нами чизое ки шумо дидестен ё поча дора. ой бо ҷои бепочаш ҳам нишон медам. майдагул ҳам ҳастай, гул калон ҳам ҳастай. беҳад фасони якимсол ки ҳастан хайна духтагӣ тайёрда. роса як духтан ҳози 100 сом шуда, 150 сомон шудаги. на шумо аҳамият не ки чиқад фасон ана ёш бепочаан дарозана, бепочаи дарозана ё ина чиқад да экран дидестен ё бепочаи дароз шай, бепочаи дарозш. бепочаи дарозш нигоҳ кунед чиқад гулш зур омадаги. сангошон сваровски тоза ҳай, сангошон сваровски тоза ҳай 100%. ин болода ҳам ҳастай, болода дигар хеле шай, бо дигар цветош ҳастай. нигоҳ кунед цветора шумо нигоҳ кунед чиқад фасон аст. ё айпеш бо хушрӯтарам, айпеш хушрӯтарам хай запсда бо камтарак чия. ина ё бепочаан, бепочаи дарозтарам. почадораш камтар калтаана, камтара калтан. фарқ ки 10 сантиметр поёнтарам. ина чизое ки дидестен ё бепочаан, нархшон 200 сомони. тайёр гатои просто якимсортам. барашка чанд намуд меша шумо медонем. ё баъд то поёна санг дорам. интересный анда аҷиб фасон. инаш баҳорона. чандя ё ина марҳамат бибинин. поён шам чидро поён шудам сангай. нигоҳ кунед чиқад фасон кардаги. ина болодам ҳастай. анаш ранги помбахта. нигоҳ кунед ранги помбахта. ранги помбахшам ҳаст. обши ки чизое ки шумо дидестен беҳад качествашам зура. просто якимсортам. метавонед срочно заказ кунед ки тамом шидан пас занг назанед. ина гулошон, аз гулора ман нишон метавам. чиқад гулошон чотка. омаги фасона, беҳад фасона. качествадам гап нест. качествадам. баъд гулош интересный ан гулош. не гулиша аҳамият кунед. чиқад зура. мегӯи полни ранги бишивка кардаги. намоя бор дига ман нишон метавам. ай тарафе ки шумо дидестен ё бепочаи дарозан. бепочаи дароз. ай наиш бо слишком сангош бисёртар ай. ин чанд та. марҳамат. я хайк ҷои аптовиай. ҷои аптои на болоша як бор дига мегӯям ина ё почадорам. ё почадорам. дидестен ё почадорам. най боло мерем ё ҳам почадорш ҳаста, ҳам бепочаш.
من ایو بپوچشم کدام یک در کار میشوه فقط بر وقت زنگ میزنم اگر پیش بینیم پروسه سانگش زیادتر است سانگش زور زدگی انده یورا باقی سربلند آباد باشین کدام ایده که یه بار دیگه میگم ترغیب دکان در کار است مرحمت به همین نمره دازه یک بوده زنگ زنیم باقی سربلند آباد باشین ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین خدا حافظ